салом алейкум бародарон, ҳама каса хуш омадем ба канали мо, яъне канали Гап Нест. ва чӣ хеле ки ваъда карда будем дар видеои гузашта дар бораи аснаваниҳое ки баъди ВНЖ чӣ хел кадом ба аснаваниҳо кати метавонед документҳоро баъди ВНЖ супорем ба шаҳрвандии Русия, яъне гражданство, российский паспорт. ва дар рӯза видео мо нақл мекунем. шумо бошед бародарон, подписаться кунед, бародарои навдомандагӣ подписаться кунед, лайк монед ва видеоро поделиться кунед. пешравии канал пешравии мо шумо аст. ва бародароне ки мисол моро поддержка мекунанд, ҳаматон ҳазору ҳамат калом бародарон. ягон саволи нофаҳмо бошад дар комментария нависед, иншоалло мо ҷавобшо гап мезанем. Бародароне ки ба основани квота, яъне ки квота гирифтагӣ бошанд, РВП гирифта бошанд, ба ВНЖ гирифта бошанд, ин яъне ба основани квота ин бародаро баъд аз 5 сол кам ҳеҷ кор карда наметавонад. 5 сол, аз 5 сол кам ягон кор карда наметавонад. Вад кинед аз рӯи қонун шумо бояд 5 сол проживат кинед ва баъди 5 сол шумо метавонед, баъди давоми 5 сол шумо бояд ягон ҳама трудовой деятельности, трудовой договоротон биёред, ҳамаша дар ҳамон паспортни сол қатъи налог коғаз мебиёред ки мисол шумо ҳама документ ягон хел налога пулш ҳамаша супориде, яъне налог ҳамон налоге ки мисол баъди ки гирифтани вид на жительство шумо бояд официально кор мекунед, лай оиликтон лай хучон мегиранд, шумо намефаҳмед чун давлат налог намесупоранд. ва 1300 рубл аз сари 10 000 оилик шумо ҳар моҳ месупоред. агар 10 000 оилик бошад 1300 рубл, 20 000 оилик бошад 2600 рубл, ҳамин хел аз сари 10 000 1300, яъне 13% шумо бояд супоред налог. ва ҳамин налогам коғаз мебиёред. вақте ки шумо налогам коғаз мегиред, баъд шумо бояд дар давоми 5 сол ягон хел нарушение кардагӣ набошед. нарушение и вид на жительство и ба ҳамин хел пояе ҳаст ки хело фикр мекунанд ки баъди вид на жительство гирифтани вай беҳад осон нест, ям хело қин аст. бародарон, вақте ки шумо вид на жительство гирифтагӣ бошад, шуморо ба ду нарушение вид на жительство шумо ба ҳам барҳам меравад, шуморо метавонанд депортатсия кунанд. барои аввал нарушение накунед. вақте ки оддитарин нарушение ки мисол шумо дар як светофор сирқ мегзаред, мисол ҳам пеши худа шуморо гаишник меқапад, штраф мекунад. ҳамин хел оддитарин мисол ҳамеаш нарушение ҳисоб мехӯрад. ҳама нарушение ҳаракат кунед ки бе нарушение гардед. вақте ки шумо дар дута нарушение шуд, вид на жительство шумо ба ҳамин барҳам мехӯрад. ҳамин қадар кӯшишҳои кардагӣ шумо дигар ҳамин хел барҳам мехӯрад. вақте ки вид на жительстворо гирифтед, шумо ҳаракат кунед, бе нарушение гардед. вақте ки шумо 5 сол ба основани квота мисол нарушение накардед, трудовой договор овардед, мисол деятелен ки ҳама шумо налогро супордагед, баъди 5 сол шумо метавонед заявление нависед ва вид на жительство худтонро заявление нависта ба гражданство, яъне супоред. ё ки ҳаст экзамен месупоред аз забони русӣ. бо чӣ хеле ки ҳаст бародароне ки ба основани квота гирифтагиянд, квота кати ин бародарон экзамен месупоранд. экзамен аз забони русӣ дар оҷа саволо хеле 7-8 одам мешинанд, савол ҷавоб мекунанд. ва ҳам мумкин ягон иншои озод ба забони русӣ ҳама чизҳое менависед. ва бародароне ки мисол ба основани яъне зану фарзанди шаҳрванди Русия дошта бошанд, ин бародарон чӣ кор мекунанд? бародароне ки мисол зану шаҳрванди Русия доранд, ин ба основани мисол зану фарзанди Русия доранд, инҳо метавонанд бе учёти квота, яъне РВП гирифта бошанд, баъд дар ВНЖ супорда бошанд. ин бародарон метавонанд без срок, баъди ки мисол метавонанд сразу дар вид на жительство қафои документ супорӣ шаванд. мисол яъне заявление нависанд, ҳамон паспортни сол мера, ҳамаша шумо дар мефаҳмонанд подробно. метавонед шумо ҳамаша супоред. ва дигар бародароне ки мисол як хело мегӯянд ки мисол ба основани зани шаҳрванди Русия буда кати мисол никоҳ кардан, ва чӣ хел ин аз рӯи қонун ин бародарон метавонанд шумо бояд 3 сол ҷода мебинанд, проверка мекунанд ки шумо 3 сол на камтар аз 3 сол шумо бояд бо ҳамин зан зиндагӣ карда бошед. зиндагӣ вақте ки мисол 3 сол шуда бошад, шумо метавонед пешниҳод кунед документотон ба паспорти Русия, яъне российский паспорт. ва ба ҳамин бародарон имрӯза мавзӯи мо ба анҷом мерасад ва иншоаллоҳ видеоҳои хуб дар пеш аст. ва ба ҳамин бародарон мисол основаниҳо ҳамаша гап задем. ба ҳамин бародарон дар амони худо бошед, паноҳтон ба худо. каналда подписаться кунед, лайк монед, поделиться кунед дӯстотонда. ба ҳамин паноҳи худо бошед бародарон.